Ассалому алайкум дӯстони азиз. Имрӯз қарор дорем дар ҳиҷомаи Бобоҷон 88 ҳамроҳи дӯстмуроди Вардачӣ. Чӣ мегӯй? Тамом ина давардиш ме ин бародар Ҳасани Себистонӣ ай данғара. Акаҷон чӣ хеле гарм аст? Назай. Инҷа алло. Ина бародаро. Ина бародар чӣ ном дори худои ака? Акай Баҳруллои данғарагӣ. Ина омаде хуш омаде алҳамдулиллоҳ. Яъне занона, мардона, фитобочка, ҳиҷома иншоалло. Бачаҳои мо дар хизматам. Дастакота мемолам бо чӣ гуфт? Поакота мемолам. Асоне ки меоям бо Бобоҷон 88 наи фитобочка ва ҳиҷома биёем марҳамат мо ина омадем. Мардуми данғара биёен амиҷа хиникиётона мегира. Ҳамсе ки дар экран буда ҳам табда тоза озод. Экран буд акам гуфт акай Бобоҷон ин ҳамаш туғри буда. Ина мо омадем шиштем дар намиҷа дар нами хуна ҳиҷома кардем. Ҳамаш бугӣ. Бачаҳои данғара хусусан тамоми тоҷико, бачаҳои кулоб, ғар муҳим нест ки ҷоги дар хизматим иншоалло. Прическа чӣ хел ака прическа? Муи сара кал буд акай хеле мо буроварди. Муи сара диди. Муи сара бераҳм. Кал буд. Амакиёмон кал буд боли ака доштум кал буда ҳамин дору моро як табити мо барем ака. И дору муҳ нест ака и пересадка валос меган ай тарафи ҷа мегири дай ҷа мешуни. И фақат башо пересадка каранда. Боз ҳамин дори ҳамин чиз мо бигирем. Не вай яъне ки духтархона мере операция менам мешунанад. И доруое ки ҳастан меноксидил меган ё барои ришан. Барои сари мада мешава ягон чи бичаспонагу буруя. Бичаспона мешава ина иҷоз Мешава ама рехта ҳамаш рехта. Як 30,000 ё 60,000 мешавад ам муи сари худат. Ира ки ҷо бояд бурем. Ин ҳамиҷа Москва ҳамиҷа иншоалло. Алло баракату бачаҳо биёед дар хизматем. Худо нигаҳдортон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Худо нигаҳдор.